Салом алейкум, народи азиз, хуш омадед ба канал. Инҷо канали Калиан ГРСМ ба ман ҳастам шумо Калиан Атабеков. Баъд аз суруди навбати мо аз рӯи дархости Мустафо Маҳмудӣ аз деҳаи ҳамсоя, яъне аз қалъаи дӯст хоҳиш кардааст ки барои шербачаҳои қалъаи дӯст як тасаввур шавад. Марамат бачаҳо суруда тамошо кунед ва ҳатман классро пахш кунед. Рафтем. Sabr, Pro, Shaha, Qismat, Shuhrati, Sharifzod, Sarnavishti, Se gharib bacha. Хай модар, хай падар ҷон, мерам сӯи ғарибӣ. Як дуоте модар ҷон, меоям ба қарибӣ. Ина вақтам қариб буд, чит хай ҷураву хаям сиф. Ӯ рӯзо чӣ хел зур буд, ҳама будем да як сиф. Ман мерам ғарибӣ барои сум кор кардан, аммо якум рӯзи корам мара рӯсо задан. Иҷа нест ай ватан, иҷа нест магай братан, иҷа ай зиқира хун намондак ба худо датан. Бачаи ҳамсоя фалон шаҳр хонданӣ, аммо ман марди корум куда даст ёру гуфтанӣ. Бояд масум роӣ кунам ҳами ҳафта хона, суми кора надодеста я раиси бегона. Модарҷон мара бахш ма гапота гӯш накардам, ай нодониву беақли ватан ма ғарибӣ кардам. Рӯз аз рӯз худ ма савол метам, ози ма чо кардестам, хати ки чӣ хели шаву ма рӯз кардестам. Қафастан гас наметонам паридам, ватан дур аст наметонам расидан. Худовандо ту худ бишкан қафасро, ки як бори дигар бинам ватанро. Намози шом ғарибиро ба ман кард, дилам ҷавлон заду ёд аз ватан кард. Надонистам падар буд ё ки модар, саломат бошад ҳар кас ёди ман кард. Сафар шаҳри мусофир ба дили нохоҳам, ғарибӣ омадам не ки озодӣ ай даст додам. Ва хиёл кардам амалӣ мешаҳам ай орзуҳом, не ки и ғарибӣ ай наздиком кадак ҷидом. Саҳаркор бади кор шабона бо халтура, бор аз ход зиёд шидест ай бояд ёвем кори зура. азоб бидай ғарибӣ ба ёд биёр гапҳои задат, сум кор мекунам мехонум ман не ки ӯ рӯз кад ки дад. Эҳочаҷон ма ёд кардам давраи мактабхонӣ, ма пушаймон шидам беҳуда гузарондум ҷавонӣ. ма ҳамсинфом дар фикри хондан, мо бошам дар фикри кор. ҳаётам худаш ғамгин буд, бо ғарибӣ кад безор. қисматам ҳамӣ будай, дар тақдирам фақат азоб. ғаму дарди ғарибӣ рӯз то рӯз мекуна хароб. фарёди бачаи ғариб не ки надорад садо, ба ҳамаш ма тоқат накунам, бо мегум шукри худо. Қафастан гас наметонам паридам, ватан дур аст наметонам расидан. Худовандо ту худ бишкан қафасро, ки як бори дигар бинам ватанро. намози шом ғарибиро ба ман кард, дилам ҷавлон заду ёд аз ватан кард. надонистам падар буд ё ки модар, саломат бошад ҳар кас ёди ман кард.